Лола, Лабай? бачаи гӯсфанд чӣ ном дорад медонӣ? Медонам. Барача, акнун ту бигӯ, бачаи гов чӣ ном дорад? Ин хело осон аст. Бачаи гов гӯсола ном дорад. Лекин ту медонӣ бачаи оҳуро чӣ мегӯянд? Бачаи оҳу. Бачаи оҳу. салом бачаҳо. Салом тамошобинони ҳамешагии мо. Инак барномаи вақти хонишро оғоз мекунем. Бо шумо ҳастем лолаҷон, азиз ва ман моҳпайкар. Салом холаҷон. Салом бачаҳо. Холаҷон, ҷон, Лола номи бачаи оҳуро намедонад чист? Медонам холаҷон. Оҳубара ё оҳуча мегӯянд. Боз медонам ки оҳу модар нисбати бачааш хеле ҳам ғамхор аст. дуруст лолаҷон. Вале ҳатто аз душманони пурзури ҷангал оҳубарашро ҳимоя мекунад. офарин. Ту ғамхории харгӯшро ба харгӯшакҳояш намегӯӣ? Хӯроки бомазаро фақат ба харгӯшаконаш меорад. бачаҳои азиз, мебинам ки шумо дарси табиатшиносиро нағз омӯхта истодаед. дар бораи ҳайвонҳо баҳси хуб доред. Бале. медонед чӣ? имрӯз ман ба шумо ҳадияи аҷибе дорам. ҳикояе ки дар бораи ҳайвонҳо нақл мекунад. ин китобча саёҳат бо ҳадияча ном дорад. муаллифи ин китоб гулнисо ризвоншоева ҳикояро хеле аҷибу хонданибоб навиштааст. рассом бахтиёр қаҳоров бо расмҳои зебову рангин ороиш додааст. бачаҳо, ин китоб 72 саҳифа дорад. бале, ва ман фикр мекунам ки мо ин ҳикояро дар 3 барнома тақсим мекунем. ман аз рӯи ин ҳикоя ба шумо саволҳо медиҳам ва шумо бояд ба саволҳои ман посух диҳед. Мо омодаем, холаҷон. розӣ ҳастед ки якҷоя бихонем? бале холаҷон, аммо саёҳати ҳадияча ба ҳайвонот чӣ дахл дошта бошад? аҷоиб. лолаҷон, саросема нашав. ҳоло мефаҳмем ки ҳадияча чӣ аст ва ба куҷоҳо саёҳат кардааст. Бале. биёед аввал бо калимаҳои нав ки дар вақти хондан вомехӯранд шинос шавем. биёед. дурбин асбоби оптикиест ки барои аз дур мушоҳида кардани ашё истифода мебаранд. нахчир, бузи кӯҳӣ, бузи шахгард, оҳу ҳайвони ваҳшии ҷуфтсумест аз ҷинси буз. муоина кард, аз назар гузарондан, марҳам, дору ки барои захм ва решҳо гузоранд. аличур, водиест дар Бадахшон. назаррабо, диққатҷалбкунанда, дилкаш, зебо. ҷонварони нодир, ҳайвонҳои камёфт. Марко Поло, сайёҳ ва тоҷири итолиёвии асри 13. бобои қариб 70 солаи ман сайри кӯҳро дӯст медорад. зуд зуд ба сайри кӯҳу дара мебарояд. имрӯз ҳам пагоҳии барвақт борхалтаю асо ва дурбинашро гирифта рафт. боре ман аз падарам пурсидам: падарҷон, вақте ки бобоям ба сайри кӯҳ меравад, чаро бо худ дурбинро мебарад? барои он ки ҳайвоноту паррандагони кӯҳистонро баҳазур тамошо кунад, ҷавоб дод падарам. бобоям одатан ба сайри кӯҳ саҳар мерафту бегоҳ бармегашт, вале баъзан 2-3 рӯз он ҷо мемонд. мо парешон мешудему баъди бозгашташ сабаб мепурсидем. механдиду мегуфт: парво накун, ман дар кӯҳ мисли нахчир мегардам. ин бор ҳам вай бегоҳии рӯзи сеюм баргашт. рост ба боғ рафту маро ҷиғ зад: далерҷон, ин ҷо биё. ман давида пешаш рафтам. барояд оҳубара овардам, гуфт ӯ бо табассум. ваҳ, чӣ зебояку хушрӯяк аст. чашмонаш мисли ангур сип сиёҳанд. хостам сарашро сила кунам ки бобоям гуфт: ин ҳоло ба одам одат накардааст, аз мо меҳаросад. бобоҷон, инро аз кӯҳ ёфтед? ман ҷони бобо одатан
дар домани кӯҳ дам мегирам. ин дафъа рафтам ки ин бечораяк дар ҳамон ҷо беҳуш хобида буд. гумон кардам ки мурдааст. санҷида бинам, дилаш оҳиста оҳиста метабад. чанд дақиқа пас ба худ омада чашм кушод. хайрият ки вайро пештар аз дарандаҳо ёфтам. бобоям лаҳзаи андеша карда гуфт: вай ҳанӯз ширмак аст. оҳу ҳеҷ гоҳ барраашро танҳо намегузорад. ба модараш ягон ҳодисаи нохуш рӯй додааст. вайро шир доданд дар кор. шикамашро бин, ба пушташ часпидааст. бегоҳ иброҳимро даъват мекунем ки ба захмаш марҳам бандад. ту ҳозир рафта камтар шир биёр. ман як пиёла шири гарм овардам. бобоям гуфт: ҷони бобо, рафта ба модарат бигӯй, ягон шишаю пистонак ёфта диҳад. оҳубара аз пиёла шир хӯрда наметавонад. модарам ба ман шишаю пистонак дод. мо ширро ба шиша рехтему, хостем ки ба оҳубара бихӯронем. вай аввал шир хӯрдан нахост, вале чун маззаи ширро чашид, ҳарисона ба хӯрдан сар кард. ҷонварак сахт гурусна мондааст. дилсӯзона сар ҷунбонд бобоям. бибию модарам додарчаамро гирифта ба тамошои оҳубара омаданд. оҳиста оҳиста ҳамсояҳоам дар гирди оҳубара ҷамъ шуданд. вай шир хӯрда каме ҷон гирифт, вале аз ҷояш хеста наметавонист. дӯстонам самир, назар, лутфияю ситора ҳам барои тамошо омаданд. ман аз пеши оҳубара дур намерафтам. бачаҳо, барои чӣ бобо бо худ дурбин мегирифт? кани кӣ ба ин савол ҷавоб медиҳад? ман гӯш мекунам азизҷон. барои он ки ҳайвону паррандагони кӯҳистонро ба ҳазур тамошо кунад. охир дурбин тамоми чизи дар дур бударо наздик карда, калон карда нишон медиҳад. дуруст азизҷон. бале, бобо метавонист бо дурбин ҳайвонҳои беморро бинаду ба онҳо кӯмак кунад. ба фикри шумо оҳубара чӣ кор мекунад? ба фикри ман оҳубараро сиҳат карда ба назди модараш мебаранд. шояд онро каме нигоҳбин карда калон кунаду баъд ба бозор бурда фурӯшанд. нархи ин оҳу қимат будагист. офарин бачаҳо, офарин. мехоҳед аз тақдири оҳубара огоҳ ёбед? бале. пас давоми ҳикояро мехонем. мехонем. бегоҳ бобоям амаки иброҳимро овард. амаки иброҳим духтури ҳайвонҳо аст. вай пои оҳубараро муоина карду гуфт: хайрият, пояш нашикастааст, бале сахт лат хӯрдааст. ба захмаш марҳам мемолему мебандем, зуд сиҳат мешавад. бегоҳӣ ҳамсояҳои наздикамон амаки хуррамшоҳ, давлатбек ва хусрав омаданд. дӯстони ман ҳам омаданд. аз баски ҳаво гарм буд, дар кати рӯи ҳавлӣ нишастем. модарам дар пеши меҳмонон дастархон кушод. ҳамсояҳо аз бобоям дар бораи оҳубара пурсон шуданд. бобоям воқеаи ёфтани оҳубараро ҳикоя карда маро фармуд ки шир биёрам. ман ин дафъа дар шиша шир овардам. оҳубараро ҳам зиёфат кардем. амаки давлатбек дар бораи оҳу ва нахчир нақлҳои аҷоиб кард. ҳангоми суҳбат амаки хусрав дар бораи гӯсфанди Марко Поло, гӯсфанди Уриал ва бузи пармашох нақл кард. аз рӯи гуфти ӯ шумораи ин ҷонварон хеле кам мондааст ва дар ҳолати нестшавӣ қарор доранд. барои ҳамин онҳоро ба китоби сурхи Тоҷикистон дохил карданд. суҳбати калонсолон маҷрои худро дигар кард. ману дӯстонам пеши оҳубара рафтем. вай моро диду сар бардошт. мо сарашро сила кардем. вай каме далертар шуда буд. аз навозиши мо наҳаросид. чашмашро пӯшиду боз кушод. бачаҳо, шумо шунидед амаки давлатбек гуфт ки париён шири нахчир мехӯрдаанд? аҷоиб! гӯсфандони Марко Полою Уриал ба бузи пармашох чӣ хел бошанд? номҳояшон аҷиб. кошки як бор онҳоро медидем. онҳо дар кӯҳ зиндагӣ мекунанд, гуфтам ман. кошки мисли парранда бол медоштиму парида рафта онҳоро бо чашми худ медидем. таассуф хӯрд Самир. агар ягон дуои сеҳрнокро медонистем, мехондему дар як дам худро дар пеши онҳо медидем. орзу кард Лутфия. Лутфия,
ин хел орзуҳо фақат дар афсона ва филмҳои тасвирӣ амалӣ мешаванд. орзуи ҳавас кардан бас аст. биравем ки вақт шуд. падару модарамон нороҳат мешаванд. онҳоро ба худ оварда гуфт Ситора. ман сари оҳубараро сила карда гуфтам: хуб рав хушрӯяки ман, аз чизе натарс, туро касе озор намедиҳад. мо ҳама дӯстони туем. саҳари боз туро хабар мегирем. хуб рав, шабат хуш буд. мо рафтем. мо рафтанӣ будем ки касе аз қафо истед, наравед гуфт. мо ба қафо нигоҳ кардем. дар гирду атроф ғайр аз мову оҳубара касеву чизе набуд. ҳама дар ҷоямон шах шудем. дод заданӣ шудем, аммо аз ғояти тарс овози касе набаромад. ниҳоят ман андак ба худ омада аз дӯстонам пурсидам: ин кӣ буд? намедонам, гуфт бо овози ларзон Самир. духтарҳо аз тарс ба ҳамдигар ҷафт шуда буданд. қудрати даҳон кушодан надоштанд. пояшон гӯё ба замин часпида буд. бардошта наметавонистанд. ин кӣ буд? ниҳоят забон кушод Ситора. бачаҳо, натарсед, ин ман. оҳубара ба забон омада буд. мо дар афсонаи филмҳои тасвирӣ ҷонварони гӯёнро шунидаву дида будем. вале ҳаргиз тасаввур намекардем ки дар зиндагӣ чунин ҳодиса рӯй медиҳад. натарсед бачаҳо, пештар биёед. ман фаҳмидам ки шумо дилу нияти пок доред. мехоҳам барои амалӣ шудани орзуҳоятон ёрӣ берасонам. ту мисли инсон гап мезанӣ? бо тааҷҷуб пурсид Далер. ҳа, ман оҳубараи сеҳрнокам. дар зоти мо бобокалони ман ҳамин гуна қудрат доштааст ва ин қудрат ба ман ҳам насиб шудааст. чаро бобоям туро захмию нимҷон ёфтааст? пурсид Далер аз оҳубара. модарат куҷо шуд? дар ҷое ки галаи мо мечарид, алаф тамом шуд. саргала қарор дод ки ба ҷои сералафтар меравем. аз бас ки ман хеле хурдам, ману модарам аз ҳама қафо мерафтем. ногоҳ кӯҳпорае ки мо аз болояш мегузаштем канда шуд. ба модарам чӣ шуд намедонам. вай шояд ҷар шуда ба поёни кӯҳ афтод, аммо ман бо ҷисми хурдакакам ҳам дар ҳамвораи миёни кӯҳ афтидаам. аз бас ки ин кор ногаҳонӣ рух дод, ман фурсат наёфтам серофарӣ кунам. барои чӣ бо бобоям гап назадӣ? ё аз вай тарсидӣ? барои чӣ ба вай сиратро накушодӣ? вайро саволборон кардам ман. намедонам, шояд ба шумо бештар бовар дорам, чунки шумо ҳам мисли ман хурдсолед. шумо орзуи дидани гӯсфандҳои Марко Поло, Уриал ва бузи пармашохро доред? пурсид оҳубара. ҳа, баробар ҷавоб додем мо. хуб, кадом рӯзе ки вақти холӣ ёфтед, бигӯед. ман шуморо ба тамошои ин ҷонварон мебарам. ҳозир биравед ва ба касе дар ин хусус даҳон накушоед. ин сир бояд махфӣ монад, таъкид кард оҳубара. мо аҳд кардем ки сирри оҳубараро ба касе, ҳатто ба бобоям ҳам намегӯем. мо баъди ин воқеа ҳар рӯз пеши оҳубара меомадем. аз дигарон пинҳонӣ бо вай дар ҳар бобат суҳбат мекардем. пои оҳубара ҳам рӯз ба рӯз сеҳат мешуд. чаро оҳубара бо бобо, духтур ва дигар калонсолон гап назад? оҳубара аз калонсолон тарсид. шояд фикр кард ки онҳо шикорчиён ҳастанд. ба фикри шумо оҳубара кӯдаконро ба куҷо тамошо бурд? ба боғи ҳайвонот. шояд ба кӯҳсор, ба ҷое ки худаш таваллуд шудааст, ҳамон ҷо мебарад. вақти таътил буд. қарор додем ки рӯзи ҷумъа бо оҳубара ба саёҳат бароем. вақте ки Самиру Назар ва Лутфияю Ситора назди ман омаданд, дар хона ғайри бобоям касе набуд. бобоям дар рӯи кати чӯбӣ хоб буд. пои оҳубара тамоман сеҳат шуда буд. вай озодона роҳ мегашт. оҳубара давида пеши мо омад. мо хурсанд шуда ҳар яке вайро ба канор гирифта сару гарданашро силла мекардем. духтарҳо аз чашмакони зебояш мебусиданд. чунин муносибат таби дили оҳубара буд. вай ҳам дар навбати худ дар гирди мо медавиду меҷаҳид. ба саёҳат меравем? пурсидам аз оҳубара.
агар шумо тайёр бошед ман омода, лекин беҳтар мебуд агар ба ягон ҷои хилват мерафтем, гуфт оҳубара. мо бо оҳубара паси хона гузаштем. оҳубара гуфт: акнун даст ба даст бидиҳеду дар гирди ман давр бизанед, чашмонатонро бипӯшед. оҳубара чизе гуфт. мо суханонашро нафаҳмидем, аммо ногоҳ худро хеле сабук ҳис кардем ва вақте ки чашм кушодем, худро дар болои як суфа кӯҳ дидем. ин мавзеъ чӣ ном дорад? пурсидам аз оҳубара. ҳозир мо дар кӯҳҳои аличур ҳастем. дар ин ҷо ман ба шумо гӯсфандони Марко Полоро нишон медиҳам. шумо дар паси ҳамин теппа маро интизор шавед. ман пеши онҳо меравам. агар саргалаашон иҷозат бидиҳад, шуморо ҳам мебарам. мо оҳубараро интизор шуда ба гирду атроф назар кардем. аличур мавзеи кушод будааст. гӯсфандони Марко Поло ҳам дар ҳамин мавзеъ дар нишебии кӯҳ зиндагӣ мекардаанд. вақте ки гӯсфандони Марко Поло оҳубараро диданд, ҳайрон монданд, чунки галаи оҳувон дар баландии кӯҳҳо зиндагӣ мекунанд. ту дар ин ҷо танҳо чӣ кор мекунӣ? пурсид саргала аз оҳубара. ман танҳо нестам. ба ин ҷо бо дӯстонам омадаам. онҳо мехоҳанд ки шуморо аз наздик бинанд. дӯстонат кистанд? пурсид саргала. онҳо бачаҳоянд. чӣ? ту ин ҷо фарзанди одамро овардӣ? ту магар намедонӣ одам душмани мост? вай моро монанди даррандаҳо шикор мекунад. инсонҳое ки ман ҳозир дар байнашон зиндагӣ мекунам беҳтарин инсонҳоянд. бобои дӯстам Далерҷон маро аз марг наҷот дод. агар вай намебуд, ман кайҳо тӯмаи ягон дарранда мешудам. дӯстонам бачаҳои дилсӯзу меҳрубонанд. онҳо бо нияти нек пеши шумо омаданд. бовар дорам ки ҳаргиз шуморо озор намедиҳанд. хайр, бошад, бирав, онҳоро биёр. ниҳоят розӣ шуд саргала. оҳубара пеши мо баргашт. меравем бачаҳо. саргалаашон розӣ шуд. оҳубара пешпешу мо аз қафои вай пеши галаи гӯсфандони Марко Поло рафтем. онҳо моро дида аз алавхӯрӣ сар бардоштанд. дар гала 10 то гӯсфанду 2 қучқор ва чанд барача буд. мо аз ғояти шодӣ чӣ гуфтану чӣ кор карданамонро намедонистем. наздиктар равем мумкин аст? пурсидам аз оҳубара. оҳубара садои махсусе баровард ва бо забони онҳо нияти моро ба саргала фаҳмонд. саргала розӣ шуд. мо аввал сару тани барачаҳояшонро сила кардем. онҳо намеҳаросиданд ва намерамиданд. барачаҳои гӯсфандони Марко Поло ба барачаҳои гӯсфандони хонагӣ монандии зиёд доштанд. вале фарқи байни қучқору гӯсфандонаш аз қучқору гӯсфандони хонагӣ зиёд буд. қадди онҳо аз қадди гӯсфандони мо баландтар аст. рангашон хокистарии баланд ва як қисми сар, қафаси сина, қисми поёни бадан, дум ва пойҳояшон сафед аст. шохҳояшон калон, калони нимдавра ба пеш ёзида. мо мафтуни тамошои онҳо шудем. суҳбати бобояму амаки Давлатбек ба ёдам расид. ини суҳбат бобоям мегуфт: бародар, ту агар ба аличур рафтанӣ бошӣ, ҳозир бирав. зимистон он ҷо ҳаво то 40 дараҷа сард мешавад. ту ба чунин сардӣ тоб оварда метавонӣ? ҳамин савол маро ноором кард ва ман аз оҳубара пурсидам: аз рӯи шунидам аличур ҷои сард аст. зимистон гӯсфандон дар ин ҷо хунук намехӯранд? оҳубара аз онҳо пурсид. зимистон пашмашон зиёдтару дарозтар шуда онҳоро аз сардӣ наҷот медодааст, гуфт оҳубара. ба иқлими ин ҷойҳо то бовар шуданд. гӯсфанди Марко Поло ҳам дар кӯҳ зиндагӣ мекунад? пурсид Лутфия. оҳубара гуфт: ба қавли худашон ин ҷонварон бештар дар мавзеи кушод, нишебии кӯҳҳо, марғзорҳо ва ҷойҳои нисбатан ҳамвори кӯҳистон умр ба сар мебаранд. қариби 1 соат дар байни галаи гӯсфандони Марко Поло будем. онҳо дар пеши чашми мо мечариданд. инҳо фақат алаф мехӯранд? пурсид Лутфия. мегӯянд ки мо барои чаридан доим аз як ҷой ба ҷои дигар мекӯчем, шаҳр дод оҳубара. ғайр аз алафу рустаниҳои хушадор, шоху барги буттаҳоро мехӯрданд.
мо аз онҳо чашм кандан наметавонистем, зеро хеле зебою назаррабо буданд. мо фахр мекардем ки ватани мо макони чунин ҷонварони нодир аст. аз ин сайру сайёҳат бисёр шоду хурсанд будем. бо гӯсфандони Марко Поло ва барачаҳояш хайру хуш карда чашм пӯшидему дар гирди оҳубарача давра истодем. оҳубарач чизе гуфт ва мо дар фурсати як мижа задан худро дар паси хонаамон дидем. ба оҳубара ташаккур гуфтем ва аҳд кардем ки ҳаргиз ин сирро ба касе намекушоем. оҳубара ваъда дод ки рӯзи ҷумъаи оянда моро ба тамошои бузҳои пармашох мебарад. ана мо ҳам ҳамроҳи бачаҳо ва оҳуча саёҳат кардем. бале. бигӯед кани дар ин саёҳат чиро дидем? галаи гӯсфандони Марко Полоро дидем. алафу рустаниҳои хушадор, бутаҳои бисёрро дидем. кӯҳҳои аличурро хеле хуб тамошо кардем. ба шумо ин саёҳат маъқул шуд? бале. бисёр ҳам саёҳати аҷоиб. холаҷон, ҷон. биёед давомашро тезтар хонем. азизҷон, ман хеле хушҳолам ки ба туву лолаҷон ин ҳикоя писанд омад. аммо ҳоло вақти барнома ба поён расид. давоми ҳикояро дар барномаи оянда мехонем. холаҷон, дар ҷои зураш ист кардед. ҳеҷ гап не. холаҷон, ҷон. ба сарам як фикр омад. гӯш мекунам? ману азиз расми оҳубара ва далеру ҷураҳояшро то барномаҳои дигар тасвир карда меорем. ту чӣ гуфтӣ азиз? ман розӣ. ман расми саргалаи гӯсфанди Марко Полоро тасвир мекунам. ӯ бовиқору ҷасур аст. фикри хеле хуб лолаҷон. бачаҳо, шумо ҳам метавонед яке аз қаҳрамонҳо ё лаҳзае ки ба шумо писанд омад тасвир намоед. бо ҳамин барномаи мо ба охир расид. хайр, то барномаи оянда. хайр бачаҳо.